اما روزا با زبان‌های گوناگون دنیا برنامه‌های تاجیکستان با تشبس‌های بین‌المللی در سیارت دولت دوشنبه خونه امید و فتح و نصرت فروغ صبح دانایی کتاب مقامات امنیت باید بیش از هر وقت دیگر در چون هوشیار فصل باشند. سال سیر و مسائل سیاحت برای اقتصادی، صنعتی و کشاورزی و علم اجتماعی فروغ معرفت محبوب راهنمای ما جامعه تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум нанагони азиз. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборо мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. 29 апрел дар қасри миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон, раиси ассамблеяи парлумонии созмони амният ва ҳамкорӣ дар аврупо, узви парлумони Финляндия хонум Пиа Лииса Каумаро ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот ҳолати кунунӣ ва дурнамои маҷмӯи ҳамкории тоҷикистон бо созмони амният ва ҳамкорӣ дар аврупо аз ҷумла робитаҳои байни парлумонӣ баррасӣ гардид. президенти кишвар таъкид намуданд ки тоҷикистон созмонро ҳамчун ниҳоди муҳим барои муколамаи созанда дар доираи ҳар се ченак низомиву сиёсӣ, иқтисодиву муҳити зистӣ ва инсонӣ медонад. таъкид гардид ки тоҷикистон авлавиятҳои раёсати Финляндияро дар самти пешгирӣ аз низоҳо дар паҳнои созмони амният ва ҳамкорӣ дар аврупо, эҷоди эътимод, мубориза бо ҷиноятҳои дорои хусусияти фаромилӣ ва дигар мавзӯъҳо дастгирӣ менамояд. зимни баррасии масоили амниятӣ, таҳкими шарикӣ дар муқовимат ба хавфу таҳдидҳои глобалӣ, аз ҷумла дар доираи раванди душанбе оид ба мубориза бо терроризм ва маблағгузории он муҳим дониста шуд. ҳамзамон таъкид гардид ки ҳалли мушкилоти амниятӣ ҳамоно андешидани тадбирҳои минбаъдаи ҳамоҳангро тақозо менамояд, вобаста ба ченаки иқтисодӣ, муҳити зистӣ, таҳкими ҳамкорӣ барои роҳандозии лоиҳаҳои муассир мутобиқ ба ҳадафҳои рушди устувор, бахусус ҷиҳати тақвияти бахшҳои воқеии иқтисод, беҳбуди зерсохтор ва рушди минтақаҳо мувофиқи мақсад дониста шуд. масъалаҳои вобаста ба мудирияти захираҳои обиву энергетикӣ, тағйирёбии иқлим ва пешгирии офатҳои табиӣ низ аз ҷумлаи авлавиятҳои ҳамкорӣ номида шуд. таъмини баробари гендерӣ, тавсияи шарикати занон дар ҳаёти иҷтимоию иқтисодӣ ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон аз мавзӯъҳои мубрами мулоқот буд. таъкид гардид ки дар ченаки инсонӣ ҷониби тоҷикистон омода аст ҳамкориро бо созмон дар доираи стратегияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар соҳаи ҳифзи ҳуқуқи инсон барои давраи то соли 2038 идома диҳад. гуфтугӯи судманд ҳамчунин доир ба мавзӯъҳои алоҳидаи байналмилалию минтақавӣ, аз ҷумла бартараф намудани буҳронҳои мавҷуда ва эҷоди фазои боварию эътимод дар паҳнои масъулияти созмони амният ва ҳамкорӣ дар аврупо сурат гирифт. 29 апрел дар қасри миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон, мудири кулли созмони озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид Сиу Донгюйро ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот масоили ҳамкории тоҷикистон бо созмони милали муттаҳид ва ниҳодҳои он, аз ҷумла бо созмони озуқаворӣ ва кишоварзӣ баррасӣ гардид. президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз дастгирии доимии созмон аз талошҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар роҳи татбиқи афзалиятҳои миллии рушди устувор изҳори қаноатмандӣ намуданд. таваҷҷӯҳи зиёд ба тақвияти иқтидори комплекси агросаноатӣ, таъмини низоми босуботи озуқаворӣ, мутобиқшавӣ ба оқибатҳои тағйирёбии иқлим ва ҳифзи муҳити зист зоҳир гардид.
татбиқи лоиҳаҳо дар соҳаҳои идораи самараноки замину захираҳои об, беҳбуд бахшидани чорводорӣ, хоҷагиҳои моҳипарварӣ, ҷангал, ҳифзи растаниҳо, дастрасӣ ба тухмиҳои хушсифат, идораи мубориза бо ҳашароти зараррасон, ҷорӣ намудани навовариҳо ва технологияҳои муосири кишоварзӣ зарур шумурда шуд. доир ба амалисозии барномаҳои муносиб дар самтҳои рақамикунонӣ, роҳандозии тадқиқоти бунёди илмӣ, рушди соҳаи тухмипарварӣ, ҳалли масъалаҳои экологӣ, аз ҷумла барномаи рушди низоми агроозуқаворӣ ва кишоварзии устувор барои давраи то соли 2030 ва 10-солаи хоҷагидории оилавии Созмони Милал то соли 2028 гуфтугӯи судманд ҷараён гирифт. пешвои миллат ҳамзамон ба мудири кулли созмон барои дастгирӣ аз номинатсияҳои Тоҷикистон, гӯсфанди зоти ҳисорӣ ва ангури навъи тоифӣ, гулобӣ ва ворид намудани онҳо ба мероси низоми кишоварзии дорои аҳамияти ҷаҳонӣ изҳори сипос карданд. ба мавзӯи ташкили гӯшаи Тоҷикистон дар қароргоҳи созмон низ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. инчунин алоқамандии Тоҷикистон аз идомаи ҳамкории стратегӣ бо созмон дар ҳама самтҳои мавриди таваҷҷӯҳи муштарак таъкид гардид. пас аз мулоқот бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мудири кулли созмони озуқаворӣ ва кишоварзии Созмони Милали Муттаҳид Сю Донгюй андешаҳояшро ба воситаи ахбори омма чунин баён намуд. дуруди ман ба мардуми Тоҷикистон, ба кишвари зебои Тоҷикистон, хеле мардуми самимӣ, меҳмонпазир, ҳаловат бурда истодам аз ташрифам ва мо айни ҳол хеле музокироти пурсамар доштем бо ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. албатта ҷаноби олӣ президенти кишвар на танҳо ҳамчун як роҳбари бузург барои Тоҷикистон мебошанд, инчунин барои ман ҳамчун бародари бузургам, бародари калонӣ мебошанд, чунки мо якчанд бор дар чанд фурсат имконоте доштем ки бо ҳам вохӯрем, ҳам дар ҷумҳурии халқии Хитой ва ҳам дар дигар манотиқ. ва вақте ки ман дар дафтари кулли мо дар шаҳри Рими, Италия соли гузашта ҷаноби олиро мо пазируфтем, 1 соат имконот доштем ки бо ҳам бошем, дар чорабиниҳои муштарак иштирок кунем ва инчунин мехостам қайд кунам ки ман баргаштам ба Тоҷикистон бобати як бори дигар таъкид намудани уҳдадориҳои мо нисбати дастгириҳое ки дар минбаъда мо ба ин кишвар пешкаш менамоем ва ҳамкориро гусурда менамоем, инчунин бобати риштаи ҳамкорӣ боз ҳам қавитар барпо намудан бо вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон. ҷаноби олӣ дар соҳаи алалхусус аграрӣ кишоварзӣ дониши хеле зиёд, таҷрибаи хеле зиёд, хеле ғанӣ доранд ва мо имконоти хуби муҳокимаронии масоили марбутаи соҳаро доштем, аз шурӯъ аз зироаткорӣ ба масоили гуногун, ҳатто то ба масоили парвариши қутос ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон рушди равнақ ёфта истодааст, инчунин яъне зоти аз ҳама бузургтарини гӯсфанд ки зоти ҳисорӣ мебошад, масоили яъне моҳипарварӣ ва ҳамаи дигар масоиле ки марбут ба соҳаи кишоварзӣ ҳастанд, гирду атрофи он гуфтушунид доштем ва нисбати захираҳои ғание ки Тоҷикистон дорад, шурӯъ аз яъне мардуми бо фарҳанг ва мардуми соҳибмалака то ба захираҳои табиӣ ки шумо доред ки метавонад аз биогуногунӣ ба биоозуқаворӣ, яъне гуногунии озуқаворӣ оварда расонад ба рушди ин самт. ва ман ки худам аз ҷумҳурии халқии Хитой мебошам, бениҳоят фарҳангу яъне назари мо бо ҳам наздик мебошад ба ин минтақа ва ҳаловат бурда истодаам аз сатҳи меҳмоннавозии ғизоҳои хеле хеле лазизи Тоҷикистон ва ФАО ташкилоти шумо боқӣ мемонад ва кӯмаки худро дар ин ҷода дареғ нахоҳад дошт. рӯзи ниҳоии ман дар Тоҷикистон мебошад, хеле таъссуроти хуб бардоштам ва бармегардам бо хотираҳои хеле хуб аз ин кишвар ва алхусус шаҳри зебои Душанбе ки барои ман яке аз беҳтарин зеботарин пойтахтҳо мебошад дар ин минтақа ва инчунин дар соҳаи чӣ тавре гуфтем зироаткорӣ, шурӯъ аз моҳипарварӣ, зироаткорӣ ва инчунин чорводорӣ, дигар имконоте ки кишвар дорад, ҳамаи он нишондиҳандаи ояндаи хеле дурахшони Тоҷикистон мебошад. You have a bright future. Thank you.
27 апрел мудири кулли созмони озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид Сию Донгуй ва ҳайати ҳамроҳонаш ба Тоҷикистон ташриф оварданд. Давоми 3 рӯз ҳайати меҳмонон дар шаҳрҳои Душанбе, Ваҳдат ва Ҳисор бо фаъолияти корхонаҳои саноатӣ, парвариши моҳӣ, гӯсфанди зоти ҳисорӣ, таҷрибаи боғдорӣ ва фарҳанги оламгири миллати тоҷик шинос шуданд. Наврӯзшоҳи Азизулло ва Баҳодурӣ Истам гузориш медиҳад. мудири кулли созмони озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид Сию Донгуй ва ҳайати ҳамроҳонаш давоми 3 рӯз дар шаҳрҳои Душанбе, Ваҳдат ва Ҳисор бо фаъолияти корхонаҳои саноатӣ, парвариши моҳӣ, гӯсфанди зоти ҳисорӣ, таҷрибаи боғдорӣ ва раванди омодакунии мутахассисон барои соҳаи кишоварзӣ шинос шуданд. дар шаҳри Душанбе ҳайати бонуфузи созмони милали муттаҳид ба маҳсулоти истеҳсолнамудаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Мармарӣ ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Акома баҳои баланд доданд. татбиқи имтиёзҳо, ҷалби сармоя, ворид намудани технологияи муосир ба таъсиси иншооти таъиноташ гуногуни истеҳсолкунандаи маҳсулоти ивазкунандаи воридот мусоидат намуд. аз ҷониби дигар дар шароити зиёдшавии талабот ба маводи ғизоӣ ин беҳтарин имконият ба ҳисоб меравад барои қонеъ гардонидани талаботи бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти истеҳсоли худии дорои сифати баланд. ҳоло дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Акома асосан аз ҳисоби имкониятҳои табиӣ истеҳсоли маҳсулоти гӯштии босифат зиёд гардонида мешавад. аз ҷумла намудҳои нав аз Қутоз дар Акома писанди мизоҷон шудааст. дар кохи Наврӯз ҳайати созмони милали муттаҳид бо намунаи ободгарию шаҳрсозии миллати тоҷик дар тӯли таърих шинос шуданд. бунёди ин кохи муҳташам дастоварди истиқлоли давлатӣ буда диққати ҳар фардро ба дунёи зебои офарандагӣ ва зебои парастӣ мебарад. ин кохи муҳташам собитгари он аст ки таъриху тамаддуни миллат омӯзандаю пурифтихор аст. фарҳанги оламгир, хоришу таомҳои гуногун, гиёҳҳои шифобахши табиӣ ва имкониятҳои сайёҳӣ ҳамчун намунаи асосии маданияти омӯзанда дар шаҳри Ваҳдат муаррифӣ гардид. дастгирии намояндагони бахши хусусӣ ба истифодаи пурраи имкониятҳои табиии дар Айромид барои истеҳсоли моҳӣ мусоидат намудааст. ҳамчунин хоҷагиҳои моҳипарварии шаҳри Ваҳдат дар ин рӯз дастовардҳои худро муаррифӣ карданд. аз 2082 тонна дар соли 2018 ба 5461 тонна баробар шудани истеҳсоли моҳӣ дар Тоҷикистон мисоли асосии рушди ин самти кишоварзӣ дар солҳои охир маҳсуб меёбад. таваҷҷӯҳи ҳозиринро истеҳсоли моҳии босифату дорои тамъил азиз ва имкониятҳои васеъи табиии Тоҷикистон ҷалб намуд. ин намунаи гӯсфанди зоти ҳисорӣ аст ки ба мудири кулли созмони озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид ва ҳайати ҳамроҳонаш дар дараи Алмосӣ муаррифӣ карда шуд. ин зот дар натиҷаи фаъолияти якҷояи олимону чорвадорони тоҷик дар тӯли таърих то имрӯз офарида шуда, имрӯз дар дигар давлатҳо ба он ҳамчун намунаи асосӣ барои баланд бардоштани маҳсулнокии чорво таваҷҷӯҳ карда мешавад. ҳоло дар Тоҷикистон тақрибан 3 миллион сар гӯсфанди зоти ҳисорӣ парвариш меёбад ки аз ин 140 000 сараш ба шаҳри Ҳисор рост меояд. қушхораи 1.5 сола ва 2 сола дар инҷа мо нишон додем ки мардуми дунё бинанд ки халқи тоҷик ҳамин дастоварди беҳтарини халқи тоҷик мо дар инҷа нишон додем. имрӯз халқи тоҷик, мардуми тоҷик ҳамин гӯсфанди ҳисория ана маъруфӣ кардааст ба ҳамин хотир ки ин вазни зиндаи мутлақ дорад. дар ҷаҳон ин вазн дар ҷаҳон нест. зурдрасӣ барраҳои ҳамисола таваллуд мешудагӣ дар чарогоҳи аз ҳама камтарин 320 грамм, чарогоҳҳои беҳтаринда 470 грамм вазн мегиранд. агар ина дар муддати дар як рӯз дар муддати агар 6 моҳ гирем агар то 65-70 килограмм вазн мегиранд. пош баланд мешавад, гарданаш дароз мешавад, баландиш ҳам баланд мешавад. гӯсфанди зоти ҳисорӣ. гӯсфанди зоти ҳисорӣ яке аз беҳтарин гӯсфандҳо дар дунё шуморда мешавад. як сола то 2 солаша то 200-220 кило 230 кило вазн мегирад. муаррифии имкониятҳои чорводорӣ, боғдорӣ, истеҳсоли маҳсулоти чорво, таому хӯришҳои гуногуни аз гиёҳҳои шифобахши баҳорӣ пешниҳод шуда писанди ҳозирин гардид. намунаи меҳмоннавозии миллати тоҷик аз қадим то имрӯз собитгари миллати кӯҳанбунёду соҳибтамаддун будани тоҷикон аст. I'm so delighted to come to official visit to Tajikistan.
тоҷикистон барои мо як шарики дарозмуддат мебошад. Мо солиёни зиёд ки ҳамкорӣ пурсамар дорем ва барои ман вақти сафари нахустинам ба тоҷикистон омадан ин сафари ман хеле барои ман хотирмон хоҳад буд. сафари мо ки доштем вохӯриё ки барпо намудем маълум мегардад ки аз нуқтаи назари рушди кишоварзӣ хеле ба таври ҳозиразамон рушд карда истодааст. имконоти хеле бузурге мавҷуд аст ва дар ҳамин мавзеъ вақте мо омадем аз ҳамон навъи зоти ҳисорӣ ба мо яъне шиносоӣ пайдо кардем. ман ҳамчун олими ин соҳа фикр мекардам ки бисёр маълумот дорам, лекин дар бобати ана ҳамин зот ман бори нахуст аст ки ин қадар зоти калони чорворо, гӯсфанди калонро бузургро мебинам. дар бобати зоти навъи ҳисорӣ гӯсфанд гуфтанӣ ҳастам ки он ҳаҷми гӯсфанд ман бори нахуст аст ки ин қадар гӯсфанди муҳташам, ин қадар гӯсфанди бузургро мебинам. ва инчунин дар бобати сифату ширинӣ ва таъми худи анамин ангури тоифӣ ки ба ман муаррифӣ намуданд ки таърихи чанд ҳазор сола дорад, хеле ва хеле барои ман як чизи нав буд ва хеле аз он таассуроти зиёд бардоштам. боғдорӣ аз дигар самтҳои асосию афзалиятнок дар шаҳри ҳисор маҳсуб ёфта дараи алмосӣ яке аз таъминкунандагони асосии бозори истеъмолӣ бо ангури тоифӣ дорои таъми лазиз маҳсуб меёбад. бо ранги хос ва таъм ангури ин мавзеъ бартарӣ дорад. мувофиқ ба шароити иқлим ба роҳ мондани раванди парвариш, имрӯз ангурпарвариро ба яке аз самтҳои сердаромад табдил додааст. аз 6 содиқ то 15 тонн ангура гирифтан мумкин аст. ангури ба сифати хуб мебошад. ангури зимистона аст. ангури тоифӣ зимистон то баҳора нигоҳ медорем. хоҷагии мо 50 содиқ боғи ангур дорем. ангури тоифӣ райки меҳнат кардан дар кор, бемеҳнат ангур намешавад. ҳайати созмони милали муттаҳид бо фаъолияти корхонаи истеҳсоли техникаҳои кишоварзӣ ва таҷрибаи парвариши сабзавот дар шароити гармхона шинос шуданд. дар давраи дигаргуншавии иқлим ва ба миён омадани талабот барои мутобиқгардонии раванди парвариш ба ҳолати имрӯзаи иқлим чунин таҷриба дар тоҷикистон намуна баҳогузорӣ шуд. ҳайати созмони милали муттаҳид дар донишгоҳи аграрии тоҷикистон бо намунаи таҷрибаи амалии парвариши сабзавот дар шароити гармхона, дастовардҳои илм дар солҳои истиқлоли давлатӣ ва таърихи муассиса дар осорхона шинос шуданд. дар ҳамин рӯз иқдоми ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти қабул ва татбиқи барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон то соли 2040 намунаю шоиста баҳогузорӣ шуд. зимни мулоқот бо олимону донишҷӯёни донишгоҳи аграрӣ таҷрибаи тоҷикистон дар самти истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ бо назардошти шароити дигаргуншавии иқлим, парвариши чорво, фароҳам будани шароит барои таълиму тарбияи мутахассисони ҷавон ва таҳкими фаъолияти намояндагони илму истеҳсолот муфид арзёбӣ шуд. дар шароити имрӯзаи иқлим таҳкими робита байни илму истеҳсолот беҳтарин имконият ба ҳисоб меравад барои афзун гардонидани дастовардҳои кишоварзӣ ва расидан ба таъмини амнияти озуқаворӣ. имрӯз ҷаласаи навбатии шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. дар заминаи кори шӯро раванди татбиқи стратегияи рушди зеҳни сунъӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 хоса муайян кардани вазифаи ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ дар самти татбиқи амалии он ба миён гузошта шуд. гузориш дар ин хусус. нақшаи амал бо 4 самти афзалиятнок. кори ҷаласаи навбатии шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии тоҷикистон ки бо иштироки ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа, намояндаи комилҳуқуқи раиси шӯро, узви шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарият ва намояндагони фаъоли ҷомеаи шаҳрвандӣ барпо гардид бо такя ба стратегияи рушди зеҳнӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 самтҳои муҳим: фароҳам сохтани заминаҳои ҳуқуқии истифодаи зеҳни сунъӣ дар шароити ҷумҳурии тоҷикистон, муҳайё кардани фазои мусоид барои хизматрасониҳои электронии давлатӣ бо истифодаи унсурҳои зеҳни сунъӣ, таъмини шароити мусоиди таълим барои омӯзиш ва тақвияти истеъдодҳои инсонӣ ва баландбардоштани сатҳи рақобатпазирии молҳои саноатӣ бо истифода аз зеҳни сунъӣ муҳокима шуда, вазифаҳои ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ ва татбиқи амалии он муайян карда шуд. ҷаласаи навбатии шӯро ба роҳ мондани ва амалисозии стратегияи рушди зеҳни сунъӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 ки 30 сентябри соли 2022 дар асоси амалисозии ҳадафи чорумин стратегии кишвар саноатикунонии рушди босуръат таҳия шудааст, ба миён гузошта шуд. яке аз ҳадафҳои асосии стратегияи мазкур таъмини соҳаҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ аз ҷумла маориф, тандурустӣ, кишоварзӣ, саноат ва дигар бахшҳо
ин таъмини соҳаҳо бо технологияи муосири пешрафтаи рақамӣ мебошад ки айни замон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин раванд идома ёфта ва як қатор дастоварҳои назаррас низ ноил гардидем. зайни сунъӣ имрӯз дар ҷомеаи муосир аҳамияти хос дошта раванди кори инсонҳоро осон менамояд, чӣ аз ҷиҳати сарфаи вақт бошад, чӣ аз ҷиҳати тезтар иҷроиши кор ва хидматрасониҳо ва гуфта метавонем ки айни замон тамоми мамлакатҳои пешрафтаи ҷаҳонӣ ба ин раванд ҷорӣ шуданд ва ин раванд амалӣ гардида истодааст. инак дурнамои фаъолият бо консепсияи амал дар асоси тарҳрезии нақшаҳо дар раванди амалисозӣ ва татбиқи босамари стратегияи рушди зеҳни сунъӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 аз ҷониби иштирокчиён бо дар назардошти равандҳои муосир истифода ва ҷорӣ намудани шаклу механизмҳои нав хоса самаранокии корбарии шӯро пешниҳод шуд. дар ин замина бо мақсади боз ҳам судовар будани фаъолият саҳми аъзоёни шӯро дар татбиқ ва таҳкими ҳадафҳо муҳим дониста шуд. дар кори ҷаласаи навбатии шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси таҳрезиҳо дархосту пешниҳодҳо ба қайд гирифта шуданд. бо назардошти ин аз ҷониби аъзоёни шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқ ба ҳадафҳо ҳуҷҷатҳои нақшавӣ таҳия гардида баҳри тасдиқ ва амал аз рӯи онҳо роҳнамоӣ сурат гирифт. бояд зикр кард ки шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ниҳоди бонуфузии иҷтимоию сиёсӣ табдил ёфта. ба ҳайати он намояндагони ҳизбҳои сиёсӣ, ҳаракатҳо, ақалиятҳои миллӣ, созмонҳои ғайридавлатӣ, ҷамъиятӣ, динӣ ва ғайра дохиланд ки аз аҳамияти муҳими ин ниҳод дарак медиҳад. با مقصد دستگیری و پیشبرد فعالیت اختراعکاری امروز در شهر دوشنبه فورم بین المللی تاجیکستان زنهای اختراعکار 2025 برگزار گردید. ابراهیم نرزلوزاده گزارش می‌دهد. имрӯз дар шаҳри душанбе бо ибтикори муассисаи давлатии маркази миллии патенту иттилооти вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи байналмилалии моликияти зеҳнӣ форуми байналмилалии Тоҷикистон занҳои ихтироъкор 2025 баргузор гардид. дар чорабинии мазкур муовини сарвазири мамлакат Дилрабо Мансурӣ, намояндагони вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар намояндагони вазорату идораҳо, муассисаҳои илмию таълимӣ, олимони соҳавӣ, ихтироъкорону навоварон, соҳибкорон ва молистеҳсолкунандагони ватанӣ иштирок намуданд. форуми байналмилалии Тоҷикистон занҳои ихтироъкор 2025 дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор гашта истодааст. имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон маҳз бо унвон ихтироъкоронро дастгирӣ мунтазам карда истодааст ва барои иштирок дар чорабиниҳои мухталифи байналмилалӣ, озмунҳо, намоишгоҳҳое ки соҳаи натиҷаҳои эҷодӣ муаррифӣ карда мешаванд, яъне ки пешниҳод карда истодааст ва сафарбар карда истодааст. дар ин замина мо чӣ хеле ки маълум аст аз ҳисоботҳои пуррае ки аз ҷониби маркази миллии патенти иттилоот пешниҳод мешавад, дар даврони истиқлолият 98 медалҳои мухталиф аз ҷониби ихтироъкорон бо унвони Тоҷикистон дастрас карда шудагӣ аст ки ин дастоварди ниҳоят хуб аст дар давоми истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон. мақсади асосии форум ин мусоидат ба рушди ихтироъкорӣ ва ҳавасмандгардонии занони ихтироъкори минтақаи Авроосиё, татбиқи ихтироъ дар истеҳсолот, рушди нерӯи инсонӣ, дарёфти механизми дастгирӣ ва ҳавасмандгардонии ихтироъкорон ва навоварон арзёбӣ гардид. таъкид карда шуд ки бо шарофати имконияти фароҳамовардаи истиқлоли давлатӣ ва андешидани тадбирҳои судманд аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, майлу рағбати ҷавонон ба омӯзиши илмҳои дақиқ ва ихтироъкориву навоварӣ сол аз сол зиёд мегардад. зеро бо назардошти ворид шудани ҷумҳурии Тоҷикистон ба марҳилаи нави рушд, яъне давраи саноатикунонии босуръати мамлакат, талабот ва таваҷҷуҳ ба соҳаҳои илм, маориф, инноватсия, ихтироъкорӣ, махсусан татбиқи ихтироот дар истеҳсолот рӯз ба рӯз афзоиш меёбад. дар форуми мазкур зиёда аз 160 нафар иштирок намуда истоданд ки бештари онҳоро занҳои ихтироъкор ташкил медиҳанд. инчунин намояндагон аз ширкатҳои истеҳсолкунандагони миллӣ ва ширкатҳои барномасозӣ дар форуми мазкур иштирок намуда истоданд ки хоб як майдони муколамаи озод байни ихтироъкорон ва истеҳсолкунандагон ҷиҳати дар вусъати ҳамкориҳо байни истеҳсолот ва ихтироот пайдо шуда истодааст. хоб мақсади асосии форум ин дастгирии занҳои ихтироъкор, ҳавасманд намудани онҳо ҷиҳати боз ҳам тақвият додани фаъолияти ихтироъкорӣ ва ҷалби ҷавондухтарон бо мақсади
خب رو آوردن به فعالیت اختراعی و در مجموع رشدی و مساعدت به رشد اقتصادی و اجتماعی کشور میباشد. инчунин иштирокчиёни форум дар мавзӯъҳои нақши занон дар рушди инноватсия ва вазифаи занон, таҷрибаи ҷаҳонӣ ва дурнамои рушд маърузаҳо карданд. маврид ба зикр аст ки иштироки занони ихтироъкор дар озмунҳои байналмилалӣ ба баланд бардоштани шавқу рағбати онҳо ба фаъолияти навоварию ихтироъкорӣ мусоидат менамояд. дар шаҳри теҳрони ҷумҳурии исломии эрон ҳафтумин намоишгоҳи тавонмандиҳои содиротии ҷумҳурии исломии эрон Эрон Экспо 2025 оғоз гардид ки он то 2 майи соли 2005 идома меёбад. дар ин намоишгоҳ намояндагони ҷумҳурии тоҷикистон хоса ширкатҳои сайёҳии кишвари мо иштирок намуданд. идомаи матлаб дар гузориши ҷаҳонгир сафарезода. зиёда аз 10 ширкати сайёҳии мамлакат дар ҳафтумин намоишгоҳи тавонмандиҳои содиротии ҷумҳурии исломии эрон Эрон Экспо 2025 ширкат варзида имкониятҳои сайёҳии ҷумҳурии тоҷикистонро муаррифӣ мекунанд. бояд тазаккур дод ки Эрон Экспо ҳамчун чорабинии байналмилалии муҳими иқтисодӣ ва тиҷоратии ҷумҳурии исломии эрон маҳсуб ёфта, иштироки бахши сайёҳии тоҷикистон дар намоишгоҳи мазкур на танҳо барои таблиғ ва муаррифии кишвар, балки барои ҷалби сармоя, рушди инфрасохтор, афзоиши гардиши сайёҳон ва тақвияти ҳамкориҳо бо ҷумҳурии исломии эрон муҳим арзёбӣ мегардад. من یعقوب قاسمی هستم، مدیر شرکت گردشگری ایران مرکز و مسئول برگزاری این ITF 2025 ایران. میخوام بگم که تاجیکستان رو یکی از کشورهایی که دوست، نزدیک و برادر میدونیم و خیلی امیدواریم که در آینده نزدیک تعداد پروازامون و مردمی که بین ایران و تاجیکستان سفر میکنه روز به روز بیشتر بشه و آرزو میکنیم، آرزوی سلامتی برای شما و رئیس جمهور عزیزتون میکنیم که در آینده نزدیک در خدمت تمام تاجیکا تو ایران باشیم. иштироки масъулини соҳаи сайёҳии кишвар ва ширкатҳои сайёҳӣ дар ин намоишгоҳи байналмилалӣ ва тақвияти ҳамкориҳо ҷиҳати ҷалби гардишгарони эронӣ ба кишвар мебошад. дар ҳошияи намоишгоҳ вохӯриҳо байни ширкатҳои сайёҳии тоҷикистон бо дигар ширкатҳои сайёҳии хориҷӣ баргузор гардида, зимни онҳо масоили ифтитоҳи хатсайрҳои нави сайёҳӣ ва ҷалби бештари сайёҳон доир мешаванд. ҳамчунин бо мақсади муаррифии бештари маконҳои сайёҳии тоҷикистон ва ҷалби ҷаҳонгардон байни ширкатҳои сайёҳии ватанӣ ва хориҷӣ вохӯриҳо сурат гирифт. намояндаи ширкати сайёҳии расултур ҳамроҳ фаридун солҳои охир бисёр сайёҳон аз ирон ба тоҷикистон ташриф мебиёранд ва аз имкониятҳои сайёҳии ҷумҳурии тоҷикистон васеъ истифода мебаранд. дар инҷо туроператорҳо аз тамоми манотиқи ҷаҳон дар инҷо ҷамъ муданд то ин ки ҳамкории судмандро ба роҳ монанд. дар инҷо ширкатҳои сайёҳии ватанӣ ҳам ҳузур доранд. яъне мо имконият пайдо кардем ки дар ин намоишгоҳ бо онҳо хатсайрҳои сайёҳии кишварро таблиғот намоем ва ҳамкории ояндаро ба роҳ монем. инчунин дар намоишгоҳи мазкур масъалаҳои рушди фаъолияти ширкатҳои сайёҳӣ, зеҳни сунъӣ, масъалаҳои кадрӣ ва рақамикунонӣ дар соҳаи сайёҳӣ баррасӣ шуданд. ёдовар мешавем ки дар ҳафтумин намоишгоҳи тавонмандиҳои содиротии ҷумҳурии исломии эрон Эрон Экспо 2025 ки то 2 майи соли 2025 дар шаҳри теҳрони ҷумҳурии исломии эрон баргузор мегардад, зиёда аз 127 ширкати сайёҳии эронӣ ва 147 ширкати сайёҳии хориҷӣ иштирок доранд. ҷаҳонгир сафарализода, Фирдавс Бобуназар, шаҳри Теҳрон, Ахбор. тадбирҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат вусъат дорад. дар шаҳри ваҳдат низ корҳои сохтмонӣ дар зиёда аз 100 иншооти таъиноти гуногун идома дошта, бо сифати хоб ва ҷавобгӯи талабот марҳила ба марҳила ба истифода дода мешаванд. аз ҷараёни корҳои ободонӣ дар шаҳр ҳамкорони мо гузориш медиҳанд.
шаҳри ваҳдат бо бунёди иншооти нав, роҳҳои ҳамвору мутобиқ ба талаботи замон ва дигар инфраструктураи зарурӣ ободу зебо гардонда шуда, барои сокинонаш шароити хуби кору хизматрасонӣ фароҳам оварда мешавад. ҳоло бо дастгирии ҳукумати кишвар ва саҳми соҳибкорон, корҳои сохтмонӣ дар зиёда аз 100 иншоот, аз ҷумла биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ бо ҷойгиршавии марказҳои савдою хизматрасонӣ идома дорад, ки дар онҳо наздики 200 нафар ба кор ҷалб шудаанд. тибқи нақшаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр дар доираи марҳилаи нави корҳои ободонӣ, баъзе қисматҳои асосии роҳҳои марказӣ васеъ ва дар шафати онҳо биноҳои наву замонавӣ бунёд мегарданд. барои таъмини ҳаракати бемамонияти воситаҳои нақлиёт ва пешгирӣ аз танбашавӣ, шоҳроҳи марказии шаҳри ваҳдат нуқтаи маъмул бо номи бозори станса васеъ карда шуда, дар шафати он ба ҷои биноҳои кӯҳна иншооти муосири мутобиқ ба талаботи замон сохта мешавад. ҳоло дар ин ҷо бо саҳми ширкати Ёқут 2000 корҳои мунфаршкунӣ, бунёди иншооти нав ва бартарафсозии биноҳои кӯҳна идома дорад. мувофиқи нақша ин қисмати шоҳроҳ иловатан 6 метри дигар васеъ карда мешавад, ки бо ин танбашавии воситаҳои нақлиёт дар ин қисмат кам хоҳад шуд. танбашавӣ раҳ буд, мушкил буд. мо ами соҳибкорон миннатдорем, ки иқдом гирифтанд, ки ҳамин раҳо кушода васеъ кунанд ва биноҳои замонавӣ сохта метиҳанд. мо боварӣ дорем, ки баъди анҷом расидани ҳамин сохтмон ҳамин танбашавӣ кам мешавад ва мушкилҳои ронандаҳо дар роҳ осон мешавад. барои кӯчонидани як қисмати бозор ва марказҳои савдо дар ҳамин мавзеъ бинои нави хизматрасонӣ бо инобати биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ сохта шуда истодааст. ҳоло шумораи зиёди савдогарон дар бинои дуошёнаи замонавӣ, ки аз ҷониби соҳибкори ватанӣ бунёд шудааст, фаъолияти соҳибкориро идома дода истодаанд. дар таҳхонаи бино ҳамзамон барои ҷойгиршавии 200 нақлиёти ҷамъиятӣ ва дигар намуди воситаҳои нақлиёт таваққуфгоҳ сохта шудааст, ки имрӯз ба мардум хизмат мерасонад. пас аз мунфаршнамоии шоҳрои мазкур, ба хусус васеъсозии он то 6 метр, сатҳи танбашавӣ дар ин қисмати шоҳроҳ коҳиш ёфта, ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт бемушкилӣ сурат хоҳад гирифт. давоми чанд соли охир анҷоми корҳои созандагӣ ва бунёди садҳо иншооти таъиноти гуногун дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ дар самти ҳалли масъалаҳои иҷтимоию истеҳсолӣ, хизматрасонӣ ва дар маҷмӯъ баҳри беҳдошти сатҳи рӯзгори сокинон мусоидат намуда истодааст. таваҷҷӯҳ намоед. طبق نقشه چاره‌بینی‌های حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت آبادانی و سازندگی بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی در ناحیه عبدالرحمن جامی از جانب مقامات محلی در همکاری با ساکنان و صاحبکاران اقدام‌های زیادی بنیادکاری راه‌اندازی کرده شده. مرحله به مرحله اینفراستراکتور کار و خدمت‌رسانی مکمل و به طلبات زمان جوابگو گردانیده می‌شود. موافق به اطلاع مسئولین بخش معماری و شهرسازی تا تجلیل جشن 35 سالگی استقلال دولتی، تعمیر و ازنوسازی و بنیاد 211 انشاءات گوناگون تعیینات به نقشه گرفته شده تا به امروز زیاده از 120 انشاءات ساخته مورد استفاده و بهره برداری قرار داده شده. در دیگر انشاءات بنیاد شونده کارهای ساختمانی موافق مقصد ادامه دارد. بنا و انشاءات بنیاد شونده اساساً ساحه‌های معارف و تندرستی، صناعت، فرهنگ و ورزش، سودا و خدمت‌رسانی، خانه‌های استقامتی، تعمیر و منفرش‌کنی راه‌های ماشینگرد و چراغان و سفالک‌پوش گردانیدن کوچه و راهروها و دیگر سمت و ساحه‌هایی که برای تامین شرایط خوب کار و زندگی ساکنان مساعدت می‌کند عبارت می‌باشد. در ناحیه عبدالرحمن جامی 211 عدد انشاءات‌ها به نقشه گرفته شده است. عین حال 150 عدد آن مورد استفاده قرار داده شده. در باقی مانده ساختمان‌ها با مرام ادامه دارد. انشاءات‌ها از جمله بنای قصر فرهنگی ناحیه عبدالرحمن جامی، ناظرات انداز، بنای پنجرشانه برای خدمتچیان دولتی. بخصوص در روند کارهای آبادانی و سازندگی بهر فراهمسازی شرایط مساعد تعلیم و تربیت نسل نورس، بناهای نوی تعلیمی و در نزد مؤسسه‌های احتیاج داشته صنفخانه‌های علاوگی ساخته مورد بهره برداری قرار داده می‌شوند. بنابر سبب آنه که در مؤسسه ما تعداد خواننده‌ها بنیاد زیاد بودنش اقدام گرفتیم با مسئولین دهه که مؤسسه نو ساخته به استفاده دهیم.
тавре президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми солонаи худ ба маҷлиси олии мамлакат таъкид намуданд имрӯз дар соҳаи маорифи мамлакат 8 барномаи давлатӣ ва 2 стратегияи дарозмуддат татбиқ шуда истодааст ки ба рушду инкишофи таълиму тарбия, амалигардонии ислоҳоти соҳа, дастгирии мактабу омӯзгор, таълифи китобҳои дарсии насли нав ва такмили мазмуну мундариҷаи таҳсилот мусоидат менамояд. дар соли таҳсили 2024 75 симхонаи иловагӣ мавриди истифода қарор дода шуд ва ин иқдом идома дорад. дар соли таҳсили 2025 дар асоси нақшачорабиниҳо 65 симхонаи иловагӣ ба нақша гирифта шудааст ки то ҷашни 35-солагӣ мавриди истифода қарор дода мешавад ва дар паёми пешвои муайзаи миллат ироа гардид дар назди деҳаҳое ки зиёда садхоҷагӣ дорад бунёди симхонаҳои иловагӣ ва муассисаҳои томактабӣ ба нақша гирифта шавад ки дар муддати 5 сол дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ аз 36 боғчаи бачагона ба нақша гирифта шудааст ки ба боварии комил гуфта метавонем дар муддати муқаррар гардида сохта ба истода мешавад. дар идомаи чунин дастгириҳои ҳукумати мамлакат сокинону соҳибкорони ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ низ дар раванди босуботи корҳои созандагиву ободонӣ дар баробари маблағҳои буҷа, барномаҳои давлатӣ, лоиҳаҳои сармоягузорӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ҳамчунин ҳавасмандии зиёд нишон дода барои дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ватан ҳиссагузорӣ менамоянд. طبق اطلاع مسئولین نزدیک به 60% کارهای به نقشه گرفته شده جشنی به استقبال 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه عبدالرحمن جامی به انجام رسانیده شده. در دیگر انشاءات بنیاد شونده کارهای ساختمانی با مرام ادامه دارد. اسماعیل صاحب نظریان، موسی نور محمد، ناحیه عبدالرحمن جامی، اخبار. таррези нақшаҳои мушаххаси ободонӣ бо натиҷаҳои назарраси амал дар шаҳри Левакан бо мақсади беҳтар гардонидани сатҳу сифати зиндагонии мардум, роҳу нақлиёт ва мукаммалсозии инфрасохтори зарурии ин самт бо саҳми мақомоти маҳаллӣ ва соҳибкорону сокинон роҳҳои марказ ва деҳоти шаҳр мунфарш карда мешавад. матлаби бештар дар гузориши навбатӣ. бунёду аз навсозии роҳҳои сатҳи байналмилалию ҷумҳуриявӣ ва сатҳи маҳаллӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ дар кишвар мароми тоза касб кардааст. ин ташаббусҳои наҷиб баҳри фароҳамории шароити арзанда дар самти ҳамлу нақл буда робитаҳои тиҷоратӣ, мусофиркашонӣ ва дигар омилҳои иқтисодиро беҳтар месозад. ҳоло чунин корҳои бунёдкорӣ дар рӯстоҳо аз ҷониби соҳибкорон ва бо ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ баҳри беҳтарсозии инфрасохтори маҳаллӣ бо суръат идома дорад. чунин иқдоми созанда дар ҷамоати деҳоти гулистони шаҳри Левакан аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ амалӣ шуда роҳи маҳаллӣ бо сифати 1 километр ва паҳноии 6 метр пурра мунфарш карда шуд. баҳри босифат гузарондани корҳои сохтмонӣ, техникаи роҳсозӣ ва мутахассисони ботаҷриба ҷалб шудааст ки сифати кор назаррас анҷом ёбад. имрӯз аз тарафи оилаи шафиқҳо ки тасмим гирифта буданд барои ободонии кишвар ҳиссаи худро гузоранд, дар яке аз кӯчаҳои деҳаи баҳодурон ҷамоати дӯкони шаҳри Левакан роҳро ба масофаи зиёда аз 500 метр асфалтпӯш намуда истодаанд. сокинони маҳаллӣ иқдомҳои созандаи онҳоро ҷонибдорӣ намуданд. шаҳри Левакан дорои имкониятҳои муҳими сайёҳӣ мебошад ва бунёди чунин инфрасохтор метавонад ба рушди маҳал ва фароҳамории шароити хуби зиндагӣ мусоидат намояд. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, шаҳри Леваканд, ахбор. шароиту имконоти муосири илмомӯзӣ ва таълиму тарбия чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ноҳияи ёвони вилояти Хатлон низ марҳила ба марҳила мукаммал гардонида мешавад. бо мақсади иҷрои саривақтии нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ аз оғози соли равон то имрӯз бо саҳми мақомоти маҳаллӣ ва соҳибкорони ватандӯст дар назди 7 муассисаи таълимии ноҳия 7 бинои иловагӣ бо 48 симхона мавриди истифода қарор дода шуд. тафсилоти бештар дар гузориши навбатӣ.
имконият барои омӯзиши илмҳои дақиқ, риёзӣ, таърихи ҳуқуқ ва гуманитарӣ, дарёфт ва рушди истеъдодҳо, ҷалби наврасон ба омӯзиш ва ҳамзамон ҳидоят намудан ба ихтироот ва тақвияти дониши замонавӣ. бо назардошти ин шароити таълиму тадрис дар муассисаҳои таълимии мамлакат аз ҷумла дар ноҳияи Ёвон мукаммал гардонида мешавад. дар даврони истиқлоли давлатӣ даҳо муассисаҳои нави таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ бунёд шуда, дар онҳо муосиртарин таҷҳизоти таълимӣ муҷаҳҳаз карда шудааст. бунёду ба истифода додани бино ва синфхонаҳои наву замонавӣ дар ноҳияи Ёвон дар баланд гардидани сатҳи таълиму тарбия ва саводнокии хонандагон замина мегузорад. ман миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки ба мо ҷавонону хонандагон чунин озмунҳоро пешкаш намудааст ки тавассути ин озмунҳо мо ҷаҳони маънавии худро баланд бардошта бо одаму олам ошно мегардонем. бо маблағгузории ҳукумати мамлакат, вазорати маориф ва илм, инчунин аз ҳисоби буҷети маҳаллӣ ва бо саҳми соҳибкорони ватанӣ таъмин гардидани шароити мусоиди илмомӯзӣ дар муассисаҳои таълимии ноҳия ҳавасмандии хонандагонро ба аз худ намудани илму дониш ва идомаи таҳсил дар мактабҳои олӣ бештар сохт. ҳамин аст ки имрӯз садҳо нафар хатмкунандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Ёвон дар хориҷи мамлакат таҳсил мекунанд. мо хеле хушбахт ҳастем ки дар деҳаи мо як бинои дуошёнаи таълимӣ ки иборат аз 8 синфхона аст сохта ба истифода дода шуд ва имрӯз фарзандони мо ки солҳои зиёд орзуи озодона дар пушти партаҳо нишаста дарс хонданро доштанд, дар синфхонаҳои кушоду барҳаво нишаста дарсҳои худро мехонанд. дар оянда ваъда медиҳем ки сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмонро дастгирӣ карда дар соҳаи маориф кӯшишу ғайрати худро дучанд гардонида барои тарбияи насли наврас тамоми кӯшишу ғайрати худро дариғ надорем. бо дастгирии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия ва ба камол расонидани насли босаводи миллат тамоми шароит фароҳам гардида бо мақсади фарогирии хонандагон ба донишандозӣ дар синфхонаҳои барҳавову замонавӣ ва муҷаҳҳаз бо аёниятҳои хониш дар ҳудуди ноҳияи Ёвон иншооти соҳаи маориф сохта ба истифода дода шудааст. бояд тазаккур дод ки давоми 4 моҳи соли равон дар ноҳияи Ёвон дар назди 7 муассисаи таълимӣ 7 бинои иловагӣ бо 48 синфхона мавриди истифода қарор гирифтааст ки намунаи олии татбиқи дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин самт ба ҳисоб меравад. бо мақсади фарогирии хонандагон ба донишандозӣ дар ноҳияи Ёвон ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди садҳо иншооти ҷашнӣ идома дошта. дар ин раванд ба таҷдиду навсозии иншооти соҳаи маориф таваҷҷӯҳи зарурӣ зоҳир мегардад. дар соли 2025 дар назди 9 муассисаи таълимӣ сохтмони босуръати бинои иловагии дуошёна иборат аз 112 синфхонаҳои таълимӣ барои 5600 нафар хонанда дар ду баст бо маром идома дорад. дар деҳаҳои навбунёди ғорчашма, ҷамоати деҳоти Даҳана ва маҳаллаи ҷойламаи ҷамоати деҳоти ба номи Ҳасан Ҳусейну сохтмони ду муассисаи то мактаби нави замонавӣ оғоз гардидааст. бобати амалӣ гардонидани дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оиди дар ҳар як маҳаллаи аҳолинишин ки 100 оила зиндагӣ мекунад ҳатман бунёд кардани як муассисаи то мактабӣ дар нақша аст ки дар деҳаи меҳрободи ҷамоати деҳоти ба номи Ҳасан Ҳусейну бо саҳми кумитаи маҳал ва дар деҳаи ноободи ҷамоати деҳоти Ситораи Сурх аз ҳисоби соҳибкорони маҳаллӣ муассисаи таълимӣ то мактабӣ бунёд карда мешавад. масъулини соҳа ҷиҳати омодасозии бинои ду муассисаи таълимӣ бо фарогирии тамоми имкониятҳо аз ҷумла утоқҳои барҳавои таълимӣ, синфхонаҳои фаннӣ, ошхона, толори варзишӣ ва дигар аёниятҳои зарурӣ барои илмомӯзӣ кӯшиш доранд ва дар назар аст ки корҳои сохтмонӣ то ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба анҷом расонида шавад. дар ноҳияи Мазшо 12 муассисаи томактабӣ бо фарогирии 1401 нафар кӯдак фаъолият дорад. дар ин баробар талабот ба кӯдакистон сол то сол дар ноҳия бештар гардидааст.
бо ин навбати ин масъала бо саҳми соҳибкорони ватандӯст нақшаҳои амал дар самти бунёди муассисаҳои томактабӣ роҳандозӣ шуда барои боз 850 нафар кӯдаки дигар сохтмони кӯдакистонҳои муосир идома дорад. гузориши маҳмуд аҳмадзода ва дилшод юсуфӣ. ба маълумоти расмӣ дар 64 гурӯҳи 12 муассисаҳои томактабӣ ва 45 гурӯҳи томактабии маркази инкишофи кӯдаки назди 35 муассисаҳои таълимии ноҳияи Мастчоҳ 2501 нафар ё 19,24% кӯдакон ба таълиму тарбияи томактабӣ фаро гирифта шуда, талабот ба муассисаҳои томактабӣ дар ҳудуди ноҳия мавҷуд мебошад. баҳри коҳиш додани талаботи мавҷуда дар маҳаллии Ганҷободи ҷамоати диёҳати Суғдиён бо маблағгузории идораи сохтмони асосии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд сохтмони кӯдакистони замонавӣ барои фарогирии 240 нафар кӯдакон ба роҳ монда шуда, ҳоло бинокорон машғули корҳои сохтмонӣ мебошанд. дар назди бинои муассисаи томактабии рақами 4 ҷамоати диёҳати Мастчоҳ бинои алоҳидии замонавии кӯдакистон оғоз ёфтааст, ки аз рӯи лоиҳа оянда барои фарогирӣ то 240 нафар кӯдакон пешбинӣ шудааст. ҳоло аз ҷониби бинокорон корҳои сохтмонӣ идома дошта то 15 нафар сохтмончиён машғули кор мебошанд. дар айни ҳол дар кӯдакистони рақами 4 ноҳияи Мастчоҳ 102 нафар кӯдакон ба таълим тарбия фаро гирифта шудаанд. зарурияти асосие ки барои сохтмони ин бино ба миён омад, талабот нисбат ба таълиму тарбияи томактабӣ дар аҳолӣ хеле зиёд шудагӣ аст. дар нақша аст ки 240 нафар ба ҷо кунанд. дар назди муассисаи томактабии рақами 5 ҷамоати диёҳати Обурдон низ сохтмони бинои иловагӣ барои 180 нафар кӯдак идома дорад, ки он ҳам бо саҳмгузории мақомоти маҳаллӣ тариқи ҳашари дастаҷамъии аҳолӣ сохта мешавад. инчунин дар назди муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 1 маркази ноҳия аз ҷониби сарпарастон як бинои алоҳидии мавҷуда ки ба таъмир ниёз дошт, аз навсозӣ карда барои ташкили гурӯҳҳои нав ба кӯдакон имконият фароҳам оварда мешавад. ҳоло қисмати зиёди корҳо анҷом ёфта, моҳҳои оянда мавриди истифода қарор дода мешавад. дар ноҳияи Мастчоҳ иқдоми наву ҳамагонӣ, саҳмгузории якҷоии аҳолию соҳибкорон дар мусоидат ҷиҳати рушди соҳаи маориф, таълиму тарбияи фарзандон амалӣ мешавад. сокинону соҳибкорони маҳал тасмим гирифтанд, ки дар назди муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 23 толори нави варзишӣ сохта ва насли наврасу ҷавон фарзандони диёр шароити беҳтари машқу тамрин фароҳам оранд. ҳоло корҳои сохтмонӣ тариқи ҳашари дастаҷамъӣ идома дошта, ҳар рӯз 10 то 15 нафар сокинон фаъолона дар он ширкат меварзанд. дар ин муассисаи рақами 23 265 нафар хонандагон мехонанд. дарси тарбияи ҷисмониро дар синфхонаҳо мегузоштанд. соҳибкорони ҳамин маҳал ва аҳолӣ тасмим гирифтанд, ки ҳамин толор варзиширо ба ин муассиса тӯҳфа намоянд. дар баробари бунёди биноҳои нави кӯдакистон, дигар иншооти соҳа, муассисаҳои томактабӣ мавҷуда низ обод ва шароити беҳтар фароҳам оварда мешавад. бо саҳми соҳибкорону аҳолӣ, саҳну ҳудуди муассисаи томактабии рақами 12 ноҳияи Мастчоҳ аз навсозӣ шуда, барои машғулияти кӯдакон суҳбаткадаҳо ҷойи машғулияту бозӣ ташкил карда шудааст, то насли наврас дар шароити беҳтар таълиму тарбия гиранд. дар ноҳияи Мастчоҳ бо бунёд ва ба истифодадиҳии биноҳои муассисаҳои томактабӣ, ки алҳол сохтмонаш ҳам аз ҳисоби бюҷети давлатӣ ва саҳмгузории соҳибкорону аҳолӣ идома дорад, дар оянда барои фарогирӣ то 850 нафар кӯдакон шароит фароҳам мегардад. бо мусоид омадани вазъи ҳаво сокинони ҷамъияти деҳотӣ ба номи Абдиавазови ноҳияи Восеъ дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ корро вусъат бахшида бо иҷрои қоидаҳои муҳими агротехникӣ кӯшиш доранд, ки ҳосили фаровон ба даст оранд. истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ низ дар ин ҷамъият хуб ба роҳ монда шудааст. шарҳи бештар дар таҳияи Анваршоҳ Сайдализода. Саймаруф Мирзоев, сокини деҳаи ҷаврази ҷамъияти деҳотии Абдиавазови ноҳияи Восеъ, чанд сол боз инҷониб дар қитъаи наздиҳавлигии худ ба кишту парвариши зироатҳои гуногуни кишоварзӣ машғул аст. ӯ дар самти истифодаи самараноки замини наздиҳавлигӣ ва баландбардоштани ҳосилнокии зироатҳо таҷрибаи беш дошта, дар майдони 16 сотиқ замин навъҳои зиёди зироатҳоро коридааст ва умед ба гирифтани ҳосили барангпарваридаашро дорад. муносибати хуб бо замин ва истифодаи самараноки он асоси зиндагии ин марди деҳқон мебошад. зеро худи ӯ мегӯяд бештари вақти худро сарфи меҳнати софдилона дар қидаи наздиҳавлигии худ менамояд. дар замин наздиҳавлигӣ
من همین محصولات رو میکنم از همین نان میخورم حوزی در زمین سبزی لوبیا پیاز گشنیج اوکروب رشقه گندم کارتوشکا پامیدور کشکاگی همش نازه یگون کمبودی نداره این سبزی چی بعد همین ما یورا یگون برای نشونامای خوب زراعت‌ها و فراوان حاصلی در برابر سری وقت آب دادن و تازه کردن زمین از علف‌های بیگانه اینچنین تدبیرهای پیشگیری از پهنشوی هر گونه حشرات ضرررسان از مسائل مهم دانسته می‌شود. با درک این تدبیرهای پیشگیری کننده در قطعه نزدیولگی سید معروف میرزایف سری وقت سامان داده می‌شود. برای نشت کردن حشرات‌ها رفته دارو خریدم میارم دورو میزنم برای نماشون هم دورو میارم کم بسیار نمیزنم ای خیمیکاتو کم میزنم فقط پرو میتم. امروزها نشونامای زراعت‌های کشیده‌مانده این دهقانی اصیل خوب به چشم میرسند که به واسطه از زحمت صافت‌دلانه او شهادت میدهد. رویانیدن زیاده از حاصل زراعتی کشاورزی از هدف همیشگی این دهقانی پرتجربه به حساب رفته خوشبختانه در این سمت موفق هم میگردد. کرچکا کردن در بین کرچکا پامیدور کردم بعد کرچکا را گرفتم پامیدور بو در اوج میدره پامیدور را میگیرم بعد پامیدور بو چی میکنم جگوری میکنم بعد جگوری بو تیرامویی کرچکا تیرامویی میکنم سبزی تیرامویی میکنم لبو ایو میکنم پر 5-6 حاصل گرفتن ممکنه مهنت کنی همه چیزا میگیری احتیاج به بازار ندارم. در خواجگی‌های دهقانی و قیده‌های نزدیولگی جامعه دهاتی ابدی وظیفه ناحیه واسه استفاده بری زمین و گرفتن زیاده از 2-3 حاصل از یک زمین به نظر رسیده زحمتکشان برای با محصولات تر و تازه تامین نمودن بازار استعمالی غنی گردانیدن بودجه عائله و ذخیره مواد غذایی پیوسته تدبیرهای سری وقتی میاندیشند. در حدود جماعت 2815 خواجگی زندگانی میکند که از این در میدان 437 گکتار زمین نزدیولگی به استفاده داده شده است. به حالی از آن 235 گکتارش زمین کرامی آبی میباشد. در زمین‌های نزدیولگی شهروندان برای گذراندن روزگار خود کشت پیاز، کارتوشکا، سبزی، جوار مکای دون، لوبیا، گندم، سبزی کشت میکنند و از معیار زیادش به بازار برآورده میشود. زمین را ثمرناک استفاده میبرند و از یک زمین 3-4 حاصل به دست میارن. سالی که نکوست از بهارش پیداست میگویند. از بود و هوای مساعد امسال مملکت دهقانان ناحیه وسطی دلگرم شده در همه شکل‌های خواجگی‌داری کار و وسعت بخشیدند. از این رو با اطمینان میتوان گفت که اهل زحمت ناحیه در تامین امنیت و قواری کشور سهم ارزنده خود را خواهند گذاشت. در چند سال اخیر در موضع‌های علاهیده شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان پنجشوی ملخ مراکشی تشویش کشاورزان و ساکنان را بیشتر می‌کند. این حشرات ضرررسان بیشتر در میدان‌های کشت مشاهده می‌شود و مقصد پیشگیری از ظهور این حشرات امروزها از جانب مؤسسه دولتی اکسپدیسیای مبارزه بر ضد ملخ در ولایت ختلان کارهای بی‌ضررگردانی وسعت داده می‌شود. ادامه این مطلب در گزارش سمندر شایف و اسکندری سید. در ناحیه خراسان میدان پنجشوی ملخ مراکشی در مساحت 5000 گکتار زمین معین گردیده کارهای کیمیاوی بر ضد آن از ماه مارس آغاز یافته در اکثر موضع‌ها با گذراندن تدبیرهای بی‌ضررگردانی خروج آن پیشگیری کرده شده است. پیدایش ملخ بیشتر در موضع‌های جنگلزار ناحیه مشاهده شده. کارمندان خواجگی جنگل به نام عبدالسلام خالف با استفاده از تکنیک و زهرخیمیکات‌ها بر ضد این حشرات زیان‌آور همه روزه مبارزه برده ایستادند. مورد به ذکر است که در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان ستاد مبارزه بر ضد ملخ تشکیل شده. در آن کارمندان متخصصان جلب و برای کارکرد کیمیاوی ضد ملخ با کمک وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان با تکنیک و تجهیزات دستی و زهرداروها تامین شده است. امروزها به خاطر هر چیز زودتر نیست و نابود کردن این حشرات ضرررسان تدبیرهای مشخص اندیشیده شده توسط پیوسته به راه ماندن کارهای کیمیاوی منطقه‌های پیدایش ملخ سری وقت کارکرد کرده می شود. این حال در دهه تومچی ناحیه خراسان جماعت دهاتی صدرالدین عینی قرار داره. ملخ در 19 مارس سال 2025 مشاهده شد. ما با خواجگی جنگل ناحیه خراسان امروز دوم بار می شود
تدبیرهای بی‌ضررگردانی مبارزه بر ضد ملخ را انجام دادیم. حالا همین گونه تدبیرها ادامه دارد. ما کوشش میکنیم که ضرر در یگان خواجگی کشاورزی نرسد. مقصد اساسی ما برطرف کردن همین گونه حشرات ضرررسان میباشد. طبق تحلیل ها این نمود ضرررسان در برابر نیز کردن علف و گیاهای خودروی طبیعی همچنین نونهالانی که در قطعه های علوهیده جنگل شنونیده شده است تاثیر منفی خود را خواهد گذاشت. و این خاطر از روزهای اول پیدایش ملخ کارمندان این نهاد در یکجایگی با متخصصان اکسپدیسیای مبارزه بر ضد ملخ در ولایت ختلان کارهای بی‌ضررگردانی را انجام داده ایستادند. سمندر شایف، اسکندر سعید، ناحیه خراسان، اخبار. این نوبت وخوری کارمندان агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи мамлакат бо масъулону кормандони зерсохтори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Таваҷҷӯҳ намоед. дар чорабинии маърифатии иттилоотии зидди коррупсионӣ ки ин бор бо кормандони агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рӯи даст гирифта шуд, таъкид гардид ки коррупсия имрӯз яке аз падидаҳои хатарноки ҷомеаи ҷаҳонӣ буда ба манфиати ҷомеаву давлат таъсири бад мерасонад. илова бар ин омилҳои ришвахӯрӣ метавонад боиси коҳиши рушди умумии кишвар гардад. коррупсия дар натиҷаи ба вуҷуд омадани шароит ва ба бахшҳо тақсим шудани ниҳодҳои иҷтимоӣ зуҳур намудааст. мутаассифона ҷумҳурии Тоҷикистон низ аз ин падидаи хатарзо истисно будан наметавонад. бинобар ин вобаста ба пешгирӣ аз ин омили номатлуб ва хатарнок ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чораҳои мушаххасро рӯйдаст гирифта тадбирҳо дар ҳоли амалишавӣ қарор доранд. гуфта шуд дар ҳамоиш муқовимат ба коррупсия имконпазир ва зарур буда дар ин самт муборизаи дастаҷамона ва ҳисси баланди шаҳрвандӣ талаб карда мешавад. ҳукумати Тоҷикистон ба таври возеҳ дарк мекунад ки тарбияи зидди коррупсионии шаҳрвандон аз ҷумла ҷавонон омили муҳими мубориза бо чунин зуҳурот мебошад. бо назардошти оне ки тадбирҳои ҷавобгарии интизомӣ, маъмурӣ, шаҳрвандӣ ва ҷиноятӣ барои содир намудани ҳуқуқвайронкуниҳои коррупсионӣ андешида шуда фаъолона татбиқ карда мешаванд, аммо таҳлилу мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки сатҳи коррупсияро танҳо бо чораҳои ҳуқуқӣ ва қонунгузорӣ ба ҳадди аққал расонидан мумкин нест. инро тавассути маърифати зидди коррупсионӣ ба даст овардан яке аз чораҳост. дар шаҳри Турсунзода вобаста ба баландбардоштани маданияти истифодабарӣ, қувваи барқ ва шарҳи тағйироти навбатӣ ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласаи васеъ баргузор гардид. қайд гардид ки самаранок истифода намудани нерӯи барқ ва риояи қоидаҳои васлу насби таҷҳизоти барқӣ тақозои замон буда. ин иқдом пеш аз ҳама ба дастрасӣ бештар пайдо намудан ба қувваи барқ ва татбиқи ҳадафи стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба даст овардани истиқлолияти энергетикӣ мусоидат мекунад. дар кори ҷаласа моҳияти ин иқдом ба иштирокчиён иброз гашт. ҳамчунин вобаста ба масъалаи мазкур бо ҷалби мутасаддиён гурӯҳи корӣ таъсис дода шуда чорабиниҳои тарғиботиву ташвиқотӣ дар шаҳр амалӣ гардида истодаанд. дар заминаи тадбирандешиҳои пайваста дар мамлакат сайёҳии дохилӣ таҳким ёфта хатсайрҳои нави сайёҳати худӣ ташкил ва амалии фаъолияти ширкатҳои сайёҳӣ ватанӣ вусъат дода мешавад. бо зидди кормандони касбу кори гуногун, намояндагони васоити ахбори омма ва ҷавонони фаъоли мамлакат аз мавзеъҳои сайёҳии ромид дар заминаи хатсайрҳои нав ба роҳ монда шуд. хабарнигорони мо гузориш медиҳанд. мо дар ин сафар иштирокчиёни хатсайри сайёҳии ромидро ҳамроҳӣ менамоем. солҳои охир дар Тоҷикистон сайёҳии дохилӣ рушд меёбад. дар тамоми фасли сол мушоҳида менамоем ки нафарони зиёд аз як гӯшаи Тоҷикистон ба дигар минтақаҳои кишвар барои истироҳату фароғат, солимгардонӣ дар истироҳатгоҳҳоу осоишгоҳҳо сафар менамоянд. ҳамагон аз имкониятҳои сайёҳии сарзамини хеш, зарфиятҳои хос, инфрасохтори фароҳам овардашуда, табиати нодир ба хубӣ истифода мебаранд. дараи сайёҳиву истироҳатии ромид дар миёни дигар минтақаҳои Тоҷикистон ҷойи намоёнро ишғол менамояд. дараи ромид, мамнуъгоҳи ромид, гарбчашмаи шифобахши зайрон, оби шифобахши шур, пойгоҳи сайёҳӣ дар ҳудуди онҳо мавзеъҳои табобатию сайёҳӣ бисёранд ва тӯли солҳои зиёд дар хизмати сокинони кишвар ва сайёҳони берун аз кишвар
қарор доранд. мувофиқи маълумот дарои ромид дар паҳнои 16200 гектар замин доман густурда дар мамнуъгоҳи давлатии табиии ромид муттаҳид карда шудааст ва то 50 километр тӯл мекашад. дараи хушманзараи ромид дар болооби дарёи кофарниҳон ҷойгир буда номашро аз номи деҳаи зебои ромид гирифтааст. дар дараи мазкур меҳмонхонау тарабхонаҳои замонавӣ ва чойхонаҳои миллӣ сохта шуданд ки дар давоми сол метавонанд садҳо сайёҳони дохилӣ ва хориҷиро қабул намоянд. гармчашмаи шифоии зайрон низ дар ҳамин дара ҷойгир аст ки мисли дигар гармчашмаҳои ҷумҳурӣ машҳур аст. дар ин минтақа гармхонаҳои тобистона якчанд истироҳатгоҳҳои корхонаҳову идораҳои давлатӣ ҷойгиранд ки имконияти хуби тамошо ва сайру сайёҳатро доранд. иштирокчиён аз ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди баҳор дидан намуданд. ин макон барои рушди соҳаи моҳипарварӣ хеле мусоид буда намуди гулмоҳӣ парвариш меёбад ки бо истифода аз шароити фароҳам оварда шуда дар ошхонаву тарабхонаҳои дараи ромид ғизоҳои гуногун тайёр менамоянд. дар дараи ромид иштирокчиёни хатсайр бо барномаҳои омода шуда рақсу бозӣ машғул гардида аз зебоиҳои ин мавзеъ кӯҳу даман обҳои зулол дидан намуда ин боздид онҳоро ба сайри хотирмони дигар гӯшаҳои ватани хеш роҳнамоӣ менамояд. дар шаҳри душанбе форуми миллии духтарони тавоно баргузор гардид. дар ин форум низоми муосири корбарӣ дар самти тақвияти малакаҳои касбии бонувон ва ҷалби ин қишри фаъоли ҷомеа ба касбу ҳунаромӯзӣ мавриди таҳлилу баррасии ҳамаҷониба қарор дода шуд. гузориши қамариддин ҳусейнзода. бо мақсади боз ҳам тақвият бахшидани иштироки фаъоли духтарон дар ҳаёти ҷамъиятӣ, рушди малакаҳои роҳбарӣ ва соҳибкории иҷтимоӣ, инчунин фароҳам овардани шароит барои мубодилаи таҷриба ва ташаккули шабакаи духтарони фаъоли кишвар дар доираи лоиҳаи тавонмандсозии духтарон ва рушди малакаҳои лидерии онҳо барои густариши устувор ба ҳаёти мустақилона форуми миллии таҳти унвони духтарони тавонон баргузор гардид, ки дар он намояндагони вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, маркази ҷумҳуриявии муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ ва шарикони рушд иштирок намуданд. дар оғози чорабинӣ қайд гардид, ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо дастгирӣ ва ғамхориҳои ҳамешагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои бонувони тоҷик шароити муосири илмомӯзӣ, ҳунаромӯзӣ фароҳам оварда шуд ва онҳо тавонистанд, ки бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда ба дастовардҳои назаррас ноил бигарданд. форуми мазкур ба ҳайси як платформаи муҳими миллӣ барои муаррифии иқдомҳои созанда, густариши ҳамкорӣ байни ҷавонон, шахсони ташаббускор ва дастгирии бонувони соҳибкасбу соҳибҳунар амал намуда. тавассути роҳандозии он духтарон метавонанд малакаву маҳорати хешро муаррифӣ ва тақвият бахшанд. дар ин чорабинӣ беш аз 80 нафар бонувони фаъол аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат иштирок карданд. барои тақвияти дӯстӣ ва робитаи устувор байни ҷавонон, инчунин дастгирии онҳо баргузории чунин иқдомҳо замина мегузорад. дар ҷараёни ин форум намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва муаррифӣ намудани навовариҳои бонувони ихтироъкор доир шуд, ки меҳмонон ва иштирокчиён аз он дида намуда ба маҳсули эҷодӣ ва ихтироъоти духтарони соҳибҳунари тоҷик баҳои баланд доданд. дар шаҳри исфара бо мақсади дастгирӣ ва ҳавасмандсозии мураббиёни муассисаҳои томактабӣ ва дар ин замина тарғиби таҷрибаи пешқадам, инчунин истифодаи усулҳои муосири таълиму тарбия даври шаҳрӣ озмуни ҷумҳуриявии мураббии сол баргузор гардид. Собир Аюбӣ ва Сабон Қурбонов гузориш медиҳанд. бо мақсади баландбардоштани мақоми таҳсилоти томактабӣ, нишон додани афзалиятҳои таҳсилоти томактабӣ дар пешрафти ҷомеа, дарёфти мураббиёни боистеъдоду навовар ва эҷодкору бо таҷриба, қадрдонии меҳнати онҳо ва баландбардоштани мақому манзилаташон дар ҷомеа, рушди фаъолияти касбии кормандони соҳаи маориф, тарғиб намудани таҷрибаи пешқадами мураббиёни беҳтарин дар шаҳри Исфара даври шаҳрии озмуни мураббии сол баргузор гардид. маврид ба зикр аст, ки алҳол дар ҳудуди шаҳр 32 муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ бо фарогирии зиёда аз 3000 кӯдакон фаъолият менамояд, ки ба онҳо 202 нафар мураббиҳо аз ҷумла 68 нафар бо таҳсилоти олии касбӣ таълиму тарбия медиҳанд. محض انا همین آزمون ها، انا همین چاره‌بینی ها ما را وادار می سازد که برای بلند برداشتن صفت تعلیم و تربیت در مؤسسه های تا مکتبی سهم گذار باشیم.
در آزمون امروزه ما 6 نفر مربیان مؤسسه های تا مکتبی که در آزمون منطقوی مربی سال غالب آمده بودند از روی 5 شرط آزمون اشتراک نمودند و غالب آزمون در آزمون مربی سال 2025 مربیای مؤسسه تا مکتبی رقم 21 شهر اسفره بهرالدین و نرگس سزاوار گردید که از روی بهاگذاری حکمان معلوم گردید که در تمام شرط‌های آزمون امروزه خال‌های نظررس را به دست گرفت. آزمون مذکور از روی 5 شرط از جمله مشغولیت تعلیمی، میزی مدور، حالتهای روانی و پداگوژی و معرفی تجربه کاری گذشته در آن 6 نفر غالبان دور منطقوی شرکت ورزیدند. مربیه مؤسسه دولتی تحصیلات تا مکتبی رقم 21 نرگس بهرالدینова از روی همه شرطها فعالانه شرکت ورزید و در جنبست آزمون غالب دوره شهری دانسته شد. مقصد امروز در آزمون اشتراک نمودن من از آن عبارت است که من دانش و مهارت ملکه خود را تکمیل داده در امروز آزمون دانش خود را سنجیدم. اشتراک من این یک غالبیت است. چنانکه که پیشوای ملت اساسگزار صلح و وحدت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در برآمدهای خود توجه زیادی خود را نسبت به مؤسسه‌های تحصیلات تا مکتبی روانه کردند. جواباً به این غمخوری‌های آن کس ما مربیان کوشش می‌کنیم که کودکان را در روحیه وطن‌دوستی، وطن پرستی، زیباپرستی، خودآگاهی فرهنگی تعلیم و تربیت دهیم. همزمان غالبان و اشتراکچیان آزمون از جانب ریاست معارف و کمیته اتفاق کسبی کارمندان ساحه معارف با افتخارنامه و سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی قدردانی شده غالب آزمون در دور ولایتی شرکت خواهد نمود. баланд бардоштани маърифати экологӣ ва ҷонок намудани иқдомҳо ҷиҳати ҳифзи муҳити зист дар шароити феълӣ беш аз пеш аз сокинон тақозо мешавад. дар шаҳри ваҳдат бо мақсади самгузории донишҷӯён дар ҳифзу нигоҳдошти табиат ва тақвияти маърифати экологии сокинон чорабинӣ баргузор шуд. гузориши маҳмадалӣ абдукарим. гардиши об дар табиат асоси муҳими инкишофи тамоми мавҷудот дар кураи замин мебошад. инкишофи бемайлони соҳаҳои гуногуни саноат ва кишоварзиро бе истифодаи захираҳои обӣ тасаввур намудан ғайриимкон аст. дар баробари ин раванди даврагӣ об дар табиат коҳиш ёфта аз ҷиҳати миқдор ва сифат тағйирот ба амал меояд. танҳо соли 2010 дар ҷаҳон бар асари офатҳои табиӣ аз шумори обхезӣ, сел, ярч, гирдбоду тундбод, хушксолӣ ва боришоти аз меъёр зиёд ба вазъи экологӣ ва муҳити зист таъсири зиёд расонид. дар муассисаи давлатии коллеҷи тиббӣ дар шаҳри ваҳдат роҷеъ ба паҳлӯҳои ин мавзӯъ ва ҳифзи табиат тадбири судманд доир карда шуд. тадбири роҳандозӣ гардида дар ҳамкорӣ бо шуъбаи ҳифзи муҳити зист дар шаҳри ваҳдат ва коршиносони соҳа баргузор гардид. иброз карда шуд ки тозаю озода нигоҳ доштани макони зисти худ гӯшаи ноободеро ба гулистон табдил додан ва ғамхорона муносибат кардан ба олами набототу ҳайвонот аз муҳимтарин аркони дӯстдорию эҳтиром гузоштан нисбат ба ватан мебошад. доштани донишҳои экологӣ ба инсонҳо имкон медиҳад ки нисбат ба муҳити зисти худ ғамхорӣ зоҳир намоянд, зеро солимии ҷомеа аз муҳити зисти солим бармеояд. дар тадбири роҳандозӣ гардида аз ҷониби омӯзгорон ва донишҷӯёни муассисаи давлатии коллеҷи тиббӣ дар шаҳри ваҳдат ҷиҳати вазъи экологии муҳити зист, ҳифзу нигаҳдошти олами табиат ба иштирокчиён маърузаҳои пурмуҳтаво карда шуд. омӯзгорон ва донишҷӯёни муассиса роҳандозии чунин чорабиниро ҳадафманд арзёбӣ намуда иброз доштанд ки дар тозаю озода нигоҳ доштани ҳифзи муҳити зист саҳми арзанда мегузоранд. маҳмадалӣ абдукарим, шаҳбоз ғуломзода, ваҳдат, ахбор. дар муассисаҳои таълимии шаҳри истаравшан машқҳои намунавии мудофиаи шаҳрвандӣ оид ба сатҳи омодабошии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҳангоми ҳолатҳои фавқулода, пешгирӣ ва рафъи оқибати офатҳои табиӣ чорабинии санҷишӣ гузаронида шуд. фирдавс Умаров гузориш медиҳад.
пешгирии ҳодисаҳои нохуши табиӣ ва рафъи ҳолатҳои фавқулода дар замони осоишта хеле муҳим арзёбӣ мегардад. таъкид гардид ки имрӯзҳо дар шароити ҷаҳонишавӣ ва бархӯрди тамаддунҳо ташкил ва гузарондани рӯзҳои намунавии мудофиаи шаҳрвандӣ дар ташкилоту муассисаҳои самти иқтисодию иҷтимоӣ, саноату сохтмон, маорифу тандурустӣ ва фарҳангиву хизматрасонӣ амри воқеӣ маҳсуб меёбад. бо ин мақсад бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Истаравшан дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 ҷамъияти деҳоти Қалаи Баланд машқҳои намунавии мудофиаи шаҳрвандӣ баргузор гардид. дар он директорон ва омӯзгорони дифои ҳарбии 75 муассисаи таълимии тобеи раёсати маорифи шаҳри Истаравшан ширкат варзиданд. дар машқҳои мазкур иштирокчиён ба техникаи муҳофизат, рафтор дар ҳолатҳои фавқулода ва чораҳои пешгирикунандаи хатари табиӣ шинос шуданд. боиси тазаккур аст ки дар машқҳои намунавӣ хонандагону омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 дар майдони баргузории чорабинии сатҳи баланд бо омодагӣ ҷиддӣ омада омодабошии хешро дар ҳолатҳои фавқулода намоиш доданд. иштирокдорон аз рафти ташкили дарсҳои кушоди тарбиявӣ дар мавриди заминларза, омадани селу ярч, сӯхтор ва ғарқшавӣ боздид намуда ба сатҳи омодабошӣ ва дарки дурусти хонандагон дар ҳолатҳои фавқулода баҳои баланд доданд. мақсад аз баргузор намудани чунин чорабиниҳои муҳим ин пешгирӣ намудани ҳолатҳои фавқулода, талафоти кам ва муайян намудани хонандагон, омӯзондани онҳо дар ҳолати рух додани ҳодисаҳои табиӣ мебошад. муҳассилини ҳамаи зинаҳои таҳсил баъди шунидани садои бонки хатари эҳтимолӣ тибқи талаботи қонуну санадҳои ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи шаҳрвандӣ бо шуурона ва эҳтиёткорона амал карда ҳамаи ҳаракатҳоро чустучолокона ва бемамоният ба иҷро расониданд. сипас аъзои гурӯҳҳои алоқа, разведкаю иктишофӣ, ёрии таъҷилӣ, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва назорати ҳолати радиатсионӣ мавқеи эҳтимолии аз заминларза ба вуҷуд омадаро комилан омӯхта, оид ба хисороти аз ин ҳодиса ба амал омада, фурӯ рехтани бинои мактаб, мавҷудияти ҷароҳатгирифтагон ва ба амал омадани сӯхтор дар як қисми муассисаро ба ситоди марказӣ хабар доданд. аъзои ситод бо машварати дастаҷамъона фавран гурӯҳҳои наҷотдиҳии сӯхторнишонӣ ва тиббиро ба ҷои ҳодиса сафарбар намуда, ҳолати ногувор ва ногаҳониро саривақт бартараф намуданд. дар фарҷоми чорабинӣ як қатор фаъолон ва ташаббускорон ҷиҳати дар сатҳи баланд гузарондани машқи намунавӣ ва иштироки фаъолона дар чорабиниҳои ҷамъиятӣ бо сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои пурқимати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гираҷдании вилояти Суғд ва раёсати маорифи шаҳри Истаравшан сарфароз гардонида шуданд. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, шаҳри Истаравшан, Ахбор. бинандагони азиз, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.